салом алейкум дӯстон, ба канали мо хуш омадед ва мо тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон менамоем. шумо бошед моро бо лайку комментарияҳои худ дастгирӣ намоед. пойафзолҳои босифат аз чарму замши тоза буда истеҳсоли Доғистон мебошанд. интихоби калон нархи дастрас. даставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. барои фармоиш дар WhatsApp рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар молҳо силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. дӯстон, чӣ гуне ки медонем, Муҳаммад Наимов дирӯз дар созмони UFC Fight Night тавонист дар 44 сонаи раунди аввал ҳарифи худ Эрик Силваро бо нокаути техникӣ шикаст диҳад ва сеюмин пирӯзии пайдарпайро дар ин созмони бонуфуз пайдо кунад. дар як суҳбаташ Наимов дар бораи се варзишгари дигари туҷӣ ки дар UFC баромад мекунанд аз қабили Нурулло Алиев, Муин Ғафуров ва Лоиқ Раҷабов сухан гуфта ба онҳо муваффақият таманно кард. UFC у нас, тот, кто подписал первый, это Нурло Алиев, про него много говорят, он очень популярный. И наш Лоик Раджабов, так как он 2 раза финалист PFL, вот Лоик меня сильно мотивирует, я с ним близко очень дружу. Он и, конечно же, Муин Гафуров, я никогда про него не забуду, так как когда он был в ММА, никого из нас вот трое не были в ММА даже. Он давно в этом спорте. ҳоло бошад каме дар бораи пулҳои кор кардаи Наимов дар ин мусобиқа бароятон маълумот пешкаш мекунем. Муҳаммад Наимов Эрик Силваи венесуэлагиро бо қадри имкон ба боварӣ шикаст дод. варзишгари тоҷик рақибашро дар партер дар 44 сония нокаут кард. Силва бо сабаби ҷароҳати пой натавонист муҳорибаро давом диҳад. аммо гонорари варзишгари тоҷик то ҳол хоксорона аст. тибқи маълумоти портали The Sports Daily барои пирӯзии сеюм дар UFC Муҳаммад ҳамагӣ $28,000, 12 барои баромадан, 12 барои пирӯзӣ, 4 пардохти сарпарастӣ гирифт. мусобиқаи навбатии UFC Fight Night 238 дар Лас-Вегас баргузор мешавад ва дар кадри асосии он ду варзишгари вазни вазнин Шамил Гаджиев ва Жаирзино Розенстрайк роҳбарӣ мекунад ки дар ин мусобиқа варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷабов бори сеюм ба атагони беҳтарин лигаи ҷаҳон ворид мешавад ва дар ин баробар Муҳаммад Наимов тавассути инстаграмаш чунин гуфт: салому алейкум бародарои азиз, мухлисо, ҳамватано. бародаро, ҳафтаи дигар Лоиқ Раҷабов яке аз беҳтарин легендаи ММА тоҷик рақобат дорад. биёин ҳама каса Лоиқа дастгирӣ мекунем иншааллоҳ.